тавре оҷонсии иттилоотии Азия Плюс хабар медиҳад, Дамирбек Олимов субҳи имрӯз бар асари як садамаи нақлиётӣ даргузаштааст. Дар ин бора дӯстону наздиконаш дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар медиҳанд. Як манбаъ аз наздикони Овозхон ба Азия Плюс гуфтааст, ки ӯ шаб дар як тӯй дар тарабхонаи боғи миллии ноҳияи Бобоҷонгафуро будааст ва субҳи имрӯз соати 3 ҳангоми аз ин тарабхона рафтан дар роҳ бо ду навозандааш ба садама дучор мешавад. Онҳоро ба беморхонаи рақами яки шаҳри Хуҷанд мебаранд, ки мутаассифона дар беморхона Дамирбек Олимов мефафтад. Дамирбек Олимов 20 марти соли 1989 дар ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд таваллуд шуда буд. Баъд аз хатми мактаби миёна солҳои 1995-2004 дар донишкадаи санъати ба номи Содирхон Ҳофизи шаҳри Хуҷанд дониш андохта, онро хатм кардааст. фаъолияти овозхонии худро аз соли 2009 оғоз кардааст. Дар ансамбли шашмақомхонии Нури Хуҷанд бо роҳбарии ҳунарманди мардумии Иттиҳоди ҷамоҳири шӯравии социалистии Ҷурайбек Муродов ва дар дастаи Садои Суғд кор мекард. Оиладор буд ва соҳиби 3 фарзанд, 2 писару 1 духтар. аз марги Дамирбек Олимов сахт андӯҳгин буда ва наздикони ӯ ва аҳли пайвандонаш сабри ҷамил хоҳонем. آن همه گنجینه را دوست می‌دارم، لذتی گم گشته را چون روی مادر صحبتی آینه را با کلچه قندینه با مزه و شیرینه از خاطری رنگینه می آیی با کلچه قندینه با مزه و شیرینه از خاطری رنگینه می آیی لحظه های شکرینم کان شهد و انگو بینم خوشترینم بهترینم بچگی نازنینم